Ассалому алейкум ватанони азиз. Ман дар пеши полисия дидем ба забони русӣ гап назадам ки обрӯи ягон миллата ягон забони чӣ мегӯянд тоҷика пас накардан. ҳатто видеое ки дар бораи полисияро ба урусӣ ман намекунам, ман барое ки дар бораи оилаи ман пайғамбар чӣ да ёдам омаде, пайғамбарам салама девона мегуфтанд, дина марам беақл гуфтеса хоҳарам. яъне ки мақсади гапа ин аст ки ҳамашон як тараф шудагиянд, ҳамашон як тараф, як тама як тараф. мара байкот бо эълон кардина хоҳарам ки мо тора дига дастгирӣ ёрдам намекунем, ту унҷо гишнагӣ да мебари. Охайба майл оҳо гишнагӣ да мардам. Худованд мегӯяд аввал қурон касе ки худованд метарса худованд риск метиҳад. ёрдам накунем, дастгирӣ накунем. ман кор кофтестам, ина документом да дастам, рафтам полисия бо документом да дастам, кор кофтестам. кор ёфтам, худованд мара аҷои кор вай мекунад. сум ба даст меояд. нашуд гишна рӯза мегирам, мегардам. 4 сол дар коллеҷ хондам, рӯза гирифтам. зинда ина саломатим 100% алҳамдулилла. байкот эълон кунем. байкота евреё ба мусулмонон эълон карда буданд дар фаластин. амара оилам байкот эълон карданд, ина ки мо тора дастгирӣ намекунем. ҳамаша гирифтам заблокировать кардам. раз ки шумо маро байкот карданӣ, раз ки шумо маро кушданӣ, раз ки кӯдаки маро таҳдид кардесаед, дина хоҳарам ҷиянам кӯдак байкасанд. ба кӯдаки ман чӣ мерасед? ман кӯдакотон ягон ҷуфтам. кӯдаки маро худованд хеле ҳимоя мекунам. духтари мара худованд хеле ҳифз мекунад. раз ки шумо ки холаву тоғоиву духтари хола, духтари то бачаи хола ки моро ки таҳдид карданӣ бошед ки мебием итоата мекунем, чӣ кор мекунем кардан гирем. худованд дидеса ман дуои бад намекунам, ман гапи ганда намегӯм. барои чӣ? барои ки худованд моро иҷоза намедиҳад ки гапи ганда бигӯем. фақат мегӯм ки барои сухани ҳақ гуфтан одам айхе мекардиян. тасаввур мекунед ки одам барои сухани ҳақ гуфтан ки ҳимоя аз хеш тавор мекарда, дар қувваи барқ мемондиянд, ба таъна мезадиянд ки мо прописка. бе прописка пайғамбари мо нури аллоҳ таоло буд, прописка дошт, хона дошт. ман уммати ҳаваям, ман зиқ намешавам. ман мебинем ки дар ютуб чӣ хел одамо гира мекунанд барои бехонагию бедарӣ. ман ҳеҷ гоҳ барои хона гира накардам, гира намекунам. барои прописка надоштанам гира намекунам. барои чӣ мегӯянд мара киштаниям гира намекунам. нола намекунам мара киштаниям. хирсан ина улибка хати аз дунё меорам, табассум хати анқа ханда хирсан худованда вомехӯрам ки ман ин дунё меяку дунёи бевафо. бинанд чӣ хел дунёи бевафое ки барои ҳақ гуфтан одама мекушем. карочи дунё дидед чӣ шудагия. ман ягон видеом да гуфтагим шуморо ки гира кардагим гира намекунам. хайр гира омад хирсан шудем ки барои мара ҷиҳанновай карданиян, бардоштаниян. лекин худованд дар гиҷои хоҳад ҷона дар унҷо мегирад. ин ҳама ина хабарҳоро метиҳам. ин олам мефаҳманд ки дар олам ки чӣ гап аст дар оила. ман аз номи миллат гап назадам. ман миллат ман ҳеҷ гоҳ дар ҳеҷ ҷо пас задагӣ нестам. ман барои миллатам шуда полшуваку пасудошток намешавам ки обрӯи тоҷикистонро кас накунам. ман доим аз миллатам ҳимоя мекунам, аз оила ai хеш тавор ҳимоя мекунам. светофор савзид ки успеҳ кунам. фаҳмидем? ман доим аз миллатам ҳимоя мекунам ва дар ҷое ки набошам аз хеш тавор манеким акавақтам ҳимоя кунам. гуфтида ки кора ҷазир кардам. подписаться, лайк, поделиться, фаромӯш накунед иншоалло.